ҳамин лаҳзаҳо дар шаҳри Роғун маросими бо тантанаи ба истифода додани чархаи аввали нирӯгоҳи барқи обии Роғун идома дорад. Бо мусоидати телевизиони Тоҷикистон ҳамин ҳоло шумо тариқи Озодӣ видео канали Радиои Озодӣ дар YouTube имкони тамошои мустақими ин маросимро доред. Тавре гуфта мешавад, дар ҷараёни ифтитоҳи чархаи аввали нирӯгоҳ меҳмонони зиёди дохилӣ ва хориҷӣ, хабарнигорон, мақомоти олии Тоҷикистон дар маҷмӯъ 10 000 нафар иштирок доранд. Сарбанди обанбори Роғун бо 335 метр баландтарин дар ғоти ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Роғун бо иқтидори 3600 мегаватт калонтарин нирӯгоҳи барқи обӣ дар Осиёи марказӣ хоҳад буд. Танҳо маблағи сохтмони садди асосии нирӯгоҳ ба 1 миллиард و 950 миллион доллар ҳисоб шудааст. Қарор аст чархаи дуввуми Роғун моҳи апрели соли 2019 ба гардиш ояд ва ҳоло дар студия бо мо ҳамкорам Абдулло Ашуров қарор дорад, ки чанд рӯз ба ин ҷониб машғули мавзӯи нирӯгоҳи Роғун аст. Абдулло, салом. Аҳамияти ба истифода додани чархаи аввал дар чист? Чун тавре маълум дар маҷмӯъ бояд 6 чарха ба кор андохта шавад, то ин ки солона то 17 миллиард киловаттсоат барқ тавлид гардад. салом Шаҳло. Нахуст бояд гуфт, ки имрӯз на танҳо чархаи нахустини нерӯгоҳи барқи обии Роғун расман ифтитоҳ шуд, балки хатти барқи баландшиддати нерӯи барқ аз маҳалли нерӯгоҳ то ба истгоҳи нерӯи барқ дар шаҳри Душанбе ба истифода дода шуд. Ин хатти баландшиддати 500 киловолта, ки аз 412 поя иборат аст, нерӯгоҳи барқи Роғунро ба ҳалқаи энергетикии кулли ҷумҳурӣ пайваст кард. Чархаи нахустини нерӯгоҳи Роғун чанд рӯз боз гардиш мехӯрад, аммо имрӯз президент Эмомалӣ Раҳмон бо пахши тугма барои нахустин бор барқи ин нерӯгоҳро ба системаи тамоми ҷумҳурӣ пайваст мекунад. Яъне нахустин киловаттсоатҳои нерӯи барқ ба хатти барқи ҷумҳурӣ акнун ворид мешавад. умеди аксар сокинони Тоҷикистон ҳам аз ин лаҳза ба баъд ин аст, ки бо ба кор даромадани аввалин чархаи Роғун маҳдудияти интиқоли барқ ба хонаҳои эшон аз байн меравад. соате ки солиёни дароз мардум интизори он буд. Бале, Абдулло, хуб, чархаи аввал ба кор даромад. Акнун чӣ тағйир меёбад? Нерӯи тавлидшудаи он дар куҷо истифода хоҳад шуд? сохтмони ин нерӯгоҳ Шаҳло кори хеле пурхарҷе аст, ба ҷуз аз оне ки кишвар ҳар сол ҳудуди 2 миллиард сомонӣ маблағ аз буҷаи худаш ҷудо мекунад. Барои анҷоми ин сохтмон Тоҷикистон боз бо фурӯши евробонҳо 500 миллион доллари дигар ҷалб кардааст. Ин маблағҳо низ бо баҳраи беш аз 7% дар сол гирифта шудаанд. Тоҷикистон дар муддати 10 сол бояд ин маблағро бо фоизҳояш баргардонад. аз ин рӯ ба кор даромадани чархаи аввал ба кишвар имконият медиҳад, ки дар фасли гармон нерӯи изофие, ки аз ин чарха тавлид мешавад, ба хориҷи кишвар фурӯхта шавад. аз ин роҳ кишвар метавонад даромад бигирад ва барои идомаи сохтмон масраф кунад. маҳз ба хотири содироти барқ дар Тоҷикистон тарҳи Каса ҳазор амалӣ мешавад, ки содироти нерӯи барқи Тоҷикистонро ба Покистон фароҳам мекунад. Покистон ба барқи Тоҷикистон хеле ниёз дорад, хусусан дар фасли тобистон, замоне ки худи Тоҷикистон барқи изофӣ тавлид мекунад. нақшаи сохтмони ояндаи нерӯгоҳи Роғун ҳам ки 6 чарха дораду тавоноии ниҳояш ба 3600 мегаватт мерасад, маҳз аз ҳисоби фурӯши барқ пешбинӣ шудааст. интизор меравад, ки сохтмони пурраи нерӯгоҳ соли 2032 ба анҷом бирасад. хуб, Абдулло, чун масъалаи фурӯши барқро ба миён гузоштӣ, аммо барои сокинони худи ҷумҳурӣ чӣ? оё бо ба кор даромадани Роғун арзон шудани нерӯи барқ ба сокинон дар назар ҳаст ё не? Ин саволи аслии корбарони Радиои Озодӣ аз мост, ки мепурсанд. Шаҳло, дар пешбиниҳои иқтисодие, ки вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон омода кардааст, ҳадди ақал дар 3 соли оянда баръакс болоравии нархи нерӯи барқ пешбинӣ мешавад, чунки вазъи молиявии ширкати барқи тоҷик чандон хуб нест. масъулони ин ширкат доим мегӯянд, ки нархи барқе ки ба мардум мефурӯшанд хеле арзон аст, ҳатто хароҷоти худи ширкатро рӯйпӯш намекунад. вале пешниҳодҳои бо нархи имтиёзнок додани барқ дар фасли тобистон ба бархе аз ширкатҳо ва ё соҳаҳои иқтисод вуҷуд дорад, аммо на барои мардум. фаҳмо. хуб, сипос Абдулло барои суҳбат. бинандагони азиз, ёдовар мешавам, ки пахши мустақим аз маросими фаъол кардани чархаи аввали нирӯгоҳи Роғун дар Озодӣ видео канали мо дар YouTube ҳамин ҳоло идома дорад. тамошо кунед.